дарсҳоро давом мекунем аз алгебраи синфи 8. ба боби ду ба фикр расидем. Сумма ва фарқи касрҳо. дар инҷо ҷамъ ва тарҳи касрҳои махраҷҳо ҳар якхела ва ҳархеларо дар инҷо якхела дида мебароем. баъд ба фикри баъди ҳархела мебиёяд. яъне пес бо ифодаҳо давом кардан бо ададҳо ба хотир биёрем. масалан шумо 2/4 ҷамъи 3/4. агар махраҷҳо якхела бошанд чикор мекардем? махраҷҳо якхела бошанд суратҳоро ҷамъ мекардем. 2 ҷамъи 3 ва ин баробари ба 5/4. ин касри нодуруст аст, метавонем ба касри дуруст гардонда. ё ин ки тарҳ масалан 8/13 тарҳи 5/13. махраҷҳо якхела аст, мо метавонем суратҳоро фақат тарҳ кунем ва ин чӣ мешавад? 3/13. хай биёем бо ифодаҳо як дида бароем. дар инҷо масалан ифодаҳо дода шудааст. бо ҷамъ ягон хеле мушкилӣ нест. бинем махраҷҳо якхелаанд. ман ҳамаи суратҳоро фақат бояд ҷамъ кунам. 8 менависам ва дар инҷо 2x ҷамъи 3 ҷамъи x ҷамъи 1 баробар аст. аз инҷо бинед ифодаҳои якхеларо ҷамъ мекунам, яъне x бо x ва ададҳои b ададҳои худ яъне ададҳои 3 ва 1ро алоҳида ҷамъ мекунам. ва ин ба чӣ баробар мешавад? 2x ҷамъи 3x мешавад. 3 ҷамъи 1 4/8. ин ҷавоби мо аст. яъне мо пайваст кардем ду касрро. дар инҷо бинем дар тарҳ лекин шумо бояд диққат кунед. ин тарҳ аломати дарунари дуюм касрро иваз мекунад. нишон медиҳам. махраҷ чанд аст? 2y дар дараҷаи 5. якум касрро менависем 5x минус y дар дараҷаи 4. минуси ҳам вақт барои корон осон шудан дар қавс гирем. пайваст кунем ва қавс гирем. ҷамъи 5x ва баъд қавсҳоро кушоем. аввал ҳамихе кунем, баъд вақте ки бисёр мисол кор мекунем осонтар мешавад ва якбора карда метавонед. ва ин минус бо плюс минус мешавад. минуси 5x тақсими 2y дар дараҷаи 5. агар дар ин қавс минус мебуд плюс мешуд. ишорати тарҳ ҳамихе таъсир мекунад дуюм касрро. ва инҷо биёем сода кунем. ҳар ду ифода якдигарро мебаранд. тарҳ 0 мешавад. ва инҷо мо чӣ дорем? минуси 2y дар дараҷаи 4 тақсими 2y дар дараҷаи 5. ва инро мо сода карда метавонем. 2ҳо ихтисор мешаванд ва y дар боло 4 y дорам, дар поён 5 агар ихтисор шавад фақат 1 мемонад дар махраҷ ва минуси 1 тақсими y мешавад. боди як намуд савол бинем. дар китоби шумо ба намуди каср нависанд, яъне касрро пайваст кунед мегӯяд. агар ин савол дидед махраҷҳо баробар ҳастанд. як махраҷо менависам x ва суратҳо 1 минуси 4 ҷамъи 6. дар инҷо ки плюс аст таъсир намекунад, минуси 2x мебиёяд. ва аз инҷо нигоҳ кунед чӣ мешавад? минус 2x мемонад. 1 минус 4 минус 3 ҷамъи 6 плюс 3. ихе навишта метавонед. ё ин ки 3 минуси 2x тақсими x ягон фарқ надорад.